салому алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз як мавзӯи ҷолибе дорем ки дар бораи илму техника, илму маориф ва илму техника аст. Яъне як мавзӯе гирифтем ки аз дигарон фарқ кунад ва мо устодро хушомадед мегӯем. Хушомадед ба канали мо. Ташаккур зиёд дӯсти азизам ва мо низ хеле хушҳолем ки моро ба барномаи худтон даъват кардем, чун яке аз барномаҳои ҷолиб дорем ва яке аз ба истилоҳ рейтингҳои бузург аст дар сомонаи иҷтимоӣ, алахусус дар YouTube. Зинда бошед. Якум дар бораи худатон гап мезадед, худатонро муаррифӣ мекардед устод? Хоб дӯсти азиз, исми ман Файзуллоҳ Сафаров, устод ва мутахассис пешбари факултаи физикаи донишгоҳи миллӣ мебошам. Гуфтем ки дар бораи илму техника суҳбат мекунем устод. Дар бораи илм суҳбат кунем камтар. Хоб дӯсти азиз, вақте ки сухан дар бораи илм меравад, аллакай мо дар даруни ҳам илм қарор дорем. Бибинедтон инам масалан ҳамиам дастовардҳои илм аст ки имрӯз вақте мо дар маркази шаҳри Душанбе, дар маркази Тоҷикистон пойтахт нишаста дар масалан дар кабинети шумо суҳбат дорем ва моро дар паси парда дар тамоми дунё доран мебинанд. Дар Олмон, дар Туркия, дар Русия тамоми обунаҳои шумо, обуначиҳои шумо ки обуначиҳои мо ҳаводорони барномаи шумо ҳаминам илм аст. Чун дар гузашта ин набуд, агар ки барои як ҷо мактуб, яъне ба ҳайси мисол як мактуб мекардан, дар як кабутар пайваст мекардем ки дар як хар дар як бор медоданд 70 мош када. Имрӯз бубин ки дига ӯ замоно нест. Инам ҳамаст, ин аз ҳамаст фазлу карам, ё ин ки ҳамо бо дастовардҳои илм аст ки ҳамаи ҳамин пешрафту ва сабукӣ барои башарият, барои инсоният оварда шудааст. ҳамватанони азиз, пеш аз видеоро сар кардан ба шумо як чизро гуфтанӣ ҳастам ки кадомет ки дар Москваен ва кадомет ки аз Тоҷикистон ба Москва рафтагиен ва барои шумо чӣ дар кор мешавад, ҳар моҳ граница рафтан ва таксии граница барои шумо ҳар рӯза дар хизмат аст. Рақамҳо дар рӯи экран мебарояд. ҳатман рақамҳоро ҳозир сақланӣ кунед ва акамон тӯли 5 сол аст ки дар ҳамин роҳ меравад меояд. Хубияш дар ҳамин аст ки шумо агар берун баромада натавонед, акамон омада аз ҷои зистатон гирифта ба ҷои лозима ба хоси худованд мебарад ва албатта ки ба шумо кӯмак ҳам мекунад. Рақамҳо дар рӯи экрани шумо ҳатман занг занед ва видеоро сар мекунед. Барои ҷавонон бояд чӣ кор кард ки дар илм худашонро, дар ҳамон роҳи илм мақсад худашонро битана кӯшиш кунанд? имрӯзи дӯсти азиз, тамоми соҳада, на танҳо дар соҳаи илм, балки дилхоҳ соҳада як симо, ба истилоҳ як чеҳра лозим аст ки ӯ нишон. Масалан вақте ки шуморо мебинанд бачаҳо бисёрш пайравии шумо мехоҳанд бикунанд. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки масалан шумо таваҷҷӯҳи 200-300 ё ки миллионҳо одаморо, барномаҳое ҳаст, мавзӯе ҳасте ки мо дидем, то миллионҳоро одамон дид барномаи шуморо дидагиянд. Яъне онҳо мехоҳанд ки мисли шумо як шахсияти машҳур, шахсияти бо нуфузи ҷомеа бошанд ва пешрафт кунанд, агар чи дилхоҳ соҳа бошад. Масалан соҳаи намедонам набототай, яъне соҳаи автомобилай, бизнесай, дигар соҳа дилхоҳ соҳае бошад, онҳо мехоҳанд ки ҳамира пешрафт кунанд ва дар ҳамин соҳа худшонро нишон бидиҳанд. Ва ба ҳамин хотир мо бояд имрӯз барои онҳо зина ба зина ё ин ки муфассал барасонем ки барномаи хос ё ки барномаи фасеҳе дошта бошанд, чун дига бе барнома намеша рафтан. Мо дар ин мавзӯъ ҳам суҳбат карда будем ки бе барнома, яъне ки барнома гуфта чиро дар назар дорем мо? Барномае ки онҳо бояд бидонанд ки масалан дар нимаи ҳафта чӣ қадар китобу хондагӣ бошанд, чӣ корҳоро зина ба зина мондагӣ бошанд ва аз кадом сатҳ, масалан аз кадом нуқта ба кадом нуқта бояд барасанд. Ва ҳамин аст ки ҷавонон бояд ба як чизи барномаи мушаххас, ба як соҳае, ба як ҷудое, як нуқтае ки ба як дараҷае барасанд. Устод озир бисёриҳо рафтонам мебинед дар донишгоҳ, мисол бисёриҳо мехонанду аммо намедонанд дар ихтисоси худшон кор меёбанд ё намеёбанд. Дар ҳамин бора чӣ гуфтанӣ мешавад? И дар ин бора ҳаст яъне ки ҷавоби фасеҳ ки вақти қатъи толибилм, қатъи донишҷӯ суҳбат мекунем ки ба чӣ хотир куркурон омадӣ ба ин ихтисосе ки масалан ба ин майл надорӣ, шавқ надорӣ. Бисёриҳо саволҳои яъне ҷавобҳои чӣ гуна метиҳанд ки мо хай маҷбур будем ки як ҷода дохил бошам.
ё ки ёи ба хизмат нарам ё ин ки як ҷода дохил бошам, аммо намедонам. Вақте ки мегам дар тӯли 3 сол, 4 сол, 5 сол билохира хатм кардам соҳаи хидмат, ихтисоси хидмат ва дигар наметавонам ки яъне ки майл надорам. Агар бибинедтон дар ҳамин соҳаи илм ва маориф як чизи хуб дора. То ура дӯст надорӣ, ҳамчун соҳаи зиндагӣ, то ура дӯст надорӣ ку ишқ надошта бошӣ ку ура наметавонӣ пешбар карда ё ки пешбарӣ карда ё ки ба ӯ кор карда наметавонӣ. Ин мисли ҳамое аст ки масалан ду намуд ронанда аст. Як ронандаро мебинӣ ки ишқ дорад дар ҳамун мошин, ҳама вақт мошини ҳамун тозае, покизае, ҳама вақт ҳамун масалан нигоҳу биниш хуб аст. Ое ки ҳамин куркурона хай мехоҳам ки мошин дошта бошам бигардам, аммо мошинро мебинӣ фарқ дорад ку мошиниш покиза нест, мошиниш масалан дангаданг мекунад, мисли ранги як катилак, аммо ҳамин аст мафҳуми ҳамин чиам барномаам ки ҳам бачаҳое ки мераванд куркурона ба ихтисосое ки майл надоранд, ҳама бояд аз нахуст аз мактаб шурӯъ кунанд ба мисли мактаби кӯҳна ё ки дар давлатҳои Аврупо аллакай ҳамин ҳаст. Элакбесшон мекунанд вақте ки синфҳои дар мактабанд онҳоро мегиранд равия дорад. Масалан якташ риёзиро дӯст медорад, равияи риёзида роиш мекунанд, дурустш мекунанд. Якташ равияи масалан суруд, ура як бачае ки сурудро дӯст медорад, ӯ ҳеҷ вақт дар риёзӣ майл надорад. Инҷа масалан ҳамеамё омехтаанд. Ҳамеро албатта бо мурури замон мо дурустш карда истодаем, аммо каме вақт меравад барои он ки ҷои худшона биёнанд бача. ҳамин гапи гуфтагимам ҳамин хеле устод ки мисол аз падару модар вобастагӣ дорад ки ба ҳамон ихтисос ки мисол чун интихоб мекунанд, мисол ай кӯдаки мегӯем ку калоншояд чӣ мешавад, ҳамонро дар назар дорем ки мисол ба хоҳиши худш мисол ҳамон чиза бира ихтисос худша бихона бо хубтар мешаванд. Дар ин бора ҳам камтар суҳбат. Албатта ин нуқтаи назари психологӣ аст ки вақте ки мега ку як сухани маҳаллии худмонам ҳаста, мега ки сага маҷбурӣ ба шикор бурда намешавад, чун махсус сагое ҳастанд ки шикорианд. ҳамин мардуми моам ҳамин гуна аст. Яъне ӯ ихтисосе ки падару модараш, аксарияти падару модаро мега ки ман мехоҳам фарзанди ман табиб бишавад. хеле маҷбур намешавад. Ой мега чӣ гуна ман табиб бишам ки оло он ки ман ай масалан ай як дасти худам мебурам, ай хуни худам метарсам. Мо медонем ки табибо масалан чоп мекунанд, мебуранд доимо дар даруни хуну халафанд, ман дилам нест, аммо мега ки ба хотире ки падару модарам наранҷа ман ҳамон рафтам. Яъне ира мо чӣ мегӯем ба истилоҳи илмӣ ира куркурона мегӯянд. Яъне вай рафт дар тӯли 6 сол 7 сол хонд, аммо майли ӯ ки набуд, баъд маҷбур ки диплома таги сар кунаву ба гуфтаи мардуми мо бабарава ба ягон муҳоҷирата ягон ба сафари корӣ бигира. Саломат бошед. имрӯз як нуқтаи муҳимеро ки мо бояд зикр кунем, яъне боиси зикр аст ки имрӯз замони илму маорифу технология аст ва илм ба парвози беохир аст. Чуноне ки дар аввали мавзӯъ суҳбат кардем, имрӯз ҳар як инсон аз худаш дига вобастагӣ дорад. Чиро мекора ва чиро мегирад дар оянда. Ки масалан бо технологияи замонави муосир, бо телефону бо компютер метавонӣ дилхоҳ илма, дилхоҳ мавзӯъра, намедонам фана бигирӣ, буомӯзӣ, худомӯзӣ кунӣ. Имрӯз асли илм худомӯзӣ аст. Масалан вақте ки дар саҳифаҳои ютубӣ мебинӣ ягон саҳифаи илмиро мебинӣ, ҳамонро мутолиа мекунӣ ва мебинӣ аҳамият метиҳӣ, ҳамон як чи фаҳм метиҳад, албатта аз дами чӣ мешавӣ? Аз дами ихтирокорӣ. Мо имрӯз вақте ки ҳама ҳамеро таваҷҷӯҳ кардем, дидем ки масалан ин давлат, он давлат, ин шахсият, он шахсият ба як ҷои нуфузи расидан ва мо тасмим гирифтем ки тоҷикистони худмонам дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ кунем ҳамчун як насли ҷадиди соҳибистиқлол, насли ҷадиди илмдӯстдор, чун дар хуни мо, яъне ба истилоҳи илмии тиббӣ генетика мегӯянд, дар хуни мо генетикаи бақувват аст. Масалан ҳазорсолаи хуни моро агар ташхис кунам бибинам, тамоми илм ҳаст, адабиёт, риёзиёт, нуҷум, фиқҳ, илмои намедонам заминшиносӣ, осмонш, ҳамаи ҳама дар хуни мо аст. Ёра фақат коркард бояд бикунем ки мо насли муосир ба як ҷодае бирасем. Ва мо тасмим гирифтем ки имрӯз корои илмии худамро ба Нобел бурда бирасонем ва умедвор ҳастам ва мутмаин ҳастам ки ин ҷоизаро оварда барои Тоҷикистон, барои насли ҷадид нишон медиҳам ки яъне коре нест ки нашавад. имрӯз агар ки барои бисёриҳо
баҳона аст ку ман наметонам ё ин ки тафаккури ма мағзи сари ма ба илмои дақиқ дода шидагӣ нест. Ма бихонам ё ин ки ма рассом бошам муҳим нест. Ҳамира коркард бояд бикунӣ ва ҳаму худаш ҳосил худаш мебарояд. Гуфтам чие ки мекори амра мегирӣ. ин аст ки бародар мо дар замони илму технология ва дар замони соҳибистиқлолӣ мо бояд чунон истифода кунем ира ва бо як борига мерасонам барои обуначиҳои худот ва барои сомиён ва умуман барои кулли мардуме ки моро мебинад имрӯз бояд барасонам аз ҳамин замоне ки имрӯз мо дорем шароите ки мо дорем истифода накунем бовар кунем ки кур мешавем. барои ки ҳар як чиро бояд кур кунем. Мега ки аз ҳадисҳои муаллими башарият ҳазрати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам мерасонам ки мега ки дар ҷавонӣ дор пирира қадри пирира будон чун пир мешавӣ баъд мефаҳмӣ. Яъне ки дар шароите ки имрӯз мо дорем ҳар як дақиқаро агар мо дариқша надорем фардо мо пушаймон мешем. барои ки пеш аз ин мо қатъи мо суҳбат карда будем ки мо вақте ки мо ҷавоно будем солҳои масалан 15 сол пеш 16 сол пеш буд ҷавони мо тасмим гирифт ҳамун замон мо аллакай тасмим гирифтем ки соҳаи илм замони муосири илма ба дурустӣ истифода кунем ва ба ҷое бирасем. Ва имрӯз одамое ки ҳамун замон иштибоҳ карда буданд имрӯз аллакай пушаймон шидагианд ки чуа мо масалан 15 соле ки аст барои ҷавон як миҷа аст мегзара мо ҳамира истифода набурдем. имрӯз ҳамун одамое ҳастанд ки ҳасус мехӯранд ва мехоҳанд ки орунҷи хушона бигазанд ки аммо мутаассифона кор намешавад. камтар пеш зикр кардаги будем ки мисол дар синни солҳои мо ки мисол пеша дар вақти студентӣ будем мисол гуфтем ки ҳамсинфони мо ҳамкурсони мо буданд ки мисол ба як мартабаи баланд расидаги буданд ҳамира зикр кунем не ки ваё соҳиби хона шиданду соҳиби мошин шиданду мо ҳоло хондестем дар бораи ҳамин суҳбат мекунем. Дӯстои азиз дуруст вақте ки мо таҳсил мекардем ҳамун замон ва шояд ки ҳозирам дар мағзи аксарияти мардум ҳамин ҷо дора ки аз хондан чӣ фоида аст ин падида аст. яъне ба истилоҳи стереотип мегӯянд ки ира дар мағз мезананд мегӯянд аз хондагиҳо чӣ фоида гирифтанд аммо ҳамира намедонанд ки одамое ки воқеан хондан ҳақиқатан ҳам ҷойгоҳи худшона ҳатман ёфтанд ва ё яке масалан инженер шид яке муаллим шид яке муҳандис шид яке масалан наворбардор шид зиндагии худшона ба ҳамин арзанда карданд ва зиндагӣ доранд рафта истаи зиндагишон. аммо ое ки масалан дар гузашта масхара мекарданд ва бозӣ мекарданд ва беаҳамиятӣ мекарданд албатта пушаймонанд гарчанде ки масалан ҳамун замон кӯшиш карданд як соҳиби хона ва соҳиби мошине шиданд аммо соҳиби мошину хона бояд дар мавриди зиндагӣ бале дар мартабаи зиндагӣ бояд бошавӣ. аммо дар зинаи аввал агар ки ту ҳамира мондӣ албатта ту бой метӣ дар зиндагӣ. барое ки дар зиндагии аввал маҳз бояд соҳиби илм соҳиби маърифат соҳиби як ихтисос як касаба бишавӣ баъд албатта зиндагии арзандау шоиста. чун масалан мошини ту дора вайрон мешавад хонаи ту хароб мешавад аммо илми ту рӯз ба рӯз зиёд мешавад дороии ту дорои ҳар як шахси илми ӯ аст ва зиндагишам хубу арзандау шоиста мегардад. ҳозир мо дар бораи илм суҳбат кардастем дар оянда боз бо шумо дар бораи техника суҳбат карданем якум қисм меша баъдан боз ҳамихела ки насиби дидор боша мебинем дар бораи техника ҳам суҳбат мекунем. боз чӣ гуфтанӣ доред барои ҷавонони имрӯза ки мисол бисёриҳош мегӯяд ки мо намехонем хондем чӣ мешавем чӣ кор мекунем дар ин бора гуфтание ки диққати ҷавононро чӣ хел ҷалб кунем ба ҳамин соҳаи илм. аслан дӯстои азиз тамошобинони муҳтарам барнома бояд дошта бошем. барнома чӣ гуна масалан барнома ҳар гуна аст. барои як ошпаз барнома чӣ аст пеш аз оша тайёр кардан ҳатман чӣ кор медонад ки масалан 2 кило биринҷ дорад дар 2 кило биринҷ масалан 4 кило бояд сабзӣ дошта бошад 2 кило гӯшт дошта бошад ира барнома мегӯянд. ҳамаи ҳамира омода мекунанд ва дар натиҷа чӣ мешавад ош яъне хӯрок омода мешавад. нақша барнома ва нақшаи фасеҳ мегӯянд. ира ҷавон ки масалан дар синни мактаббачагиаш аллакай имрӯз замони муосир мактаббача фаҳми хуб дорад мағзи хуб дорад аммо ҳамора бояд ба дурустӣ истифода бикунад
ва як барнома барои худаш таъсис бития ва гузориш барои худаш бития. Масалан гузориши 2 ҳафтина, моҳона, 40 рӯза, 6 моҳа, солонае дошта бош ки ҳамин 2 ҳафтае ки сипарӣ шуд чанд китоб мутолиа кард, чанд масалан формула омӯхт, чанд формуларо дарк кард, фаҳмид ва чанд масалан қонун қоидаро дар куҷо истифода бурд. Ҳама ҳамеро то ҷавон надона ку яъне зиндагии ӯ албатта бефоида мегзарад. чуноне ки бозам мегӯянд бузургони мо, ҳар як рӯз барои инсоният як умри кӯтоҳ аст. Агар рӯзе ки беҳичи бефоида холи сипарӣ шуд, ин маънои оро дорад ки умри одам холи сипарӣ шуд, яъне бефоида амихе рафт. Бояд барномаву нақшае дошта бошанд ва ба ҳадафу ба ҷои худшон барасанд. дар бораи илм гуфтем устод, дар бораи илм ки суҳбат кардем, мисол ҳамин илмро мо танҳо аз китоб гирифта метавонем ё ин ки не танҳо аз китоб. Мо китоб мутолиа мекунем барои масалан мағзи сара васеъ гардонидан аст. Вақт ина масалан ҳамин барнома аст ку масалан як обуначи то худ долем барномаи он мавзӯи суҳбати моро ба дурустӣ таҳқиқ мекунад, тамошо мекунад ва барои худаш як нуқтае мегирад. Мега бибинед ки ин гуна будааст, ин гуна будааст. Яъне як нуқтаеро гуфтам ку ба худаш дарк мекунад ва қабул мекунад. Аз ин гуна як шахсият аст ки як мусиқӣ гӯш мекунад ва дар он мусиқа як чизро мефаҳмад, як равияи зиндагии худша дуруст мекунад. Як одаме аст ки масалан дар кишту кор бибинедтон масалан бобоҳои мо, падарои мо чӣ кор мекарданд? Мо ҳамира аз таҷрибаи зиндагӣ дида медонем. Масалан як хурмоеро мегирифтанд, ба ӯ пайваст мекарданд, дар ӯ челон мемонданд, ё ки масалан як челонда хурмо мемонданд, ҳамон чӣ гӯя хурмои хуби он ба маза мешид. Яъне барои чӣ мегӯянд ҳамуро вақте пайванд мекунанд, пайваст, пайванд. Инам ҳамон, яъне инам илм аст ку, яъне аз ҳар як нуқтаи назар ҳар як шахсият метавонад як илмеро, як фаҳмеро барои худаш дарк бикунад, бигирад. саломат бошед. Кадомета маъқул аст саҳифаи махс, саҳифаи илмӣ, марҳамат, мо саҳифаи илмиам дорем ва дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ ки имрӯз барои ҳамаи мо дастрас аст, аз тамоми қишр, аз Одноклассники, контакти, фейсбуку, твиттеру, инстаграм, дар тамоми сомонаҳо ба исми Файзулҷон Сафаров метавонедтон бе обуна, фақат метавонедтон ҳамуро биёбинед. Дар оҷа корои илмӣ аст бо 3 забон, забони тоҷикӣ, забони русӣ, забони англисӣ қатӣ. Кадоме ки барои худтон дилхоҳ мавзӯъ аст, маъқул аст, аз тамом аз риёзӣ сар карда, аз алгебраву геометрияву физикаву кибернетикаву барномарезӣ ҳамаи мавзӯъҳо мухтасар карда фаҳмо барои шумо мондагиам, бидуроятон бихонен ва дар корои илмии худтон масалан ягон мавзӯи илмие ки шумо дар алал хусус агар донишҷӯ бошен, дар мавзӯе ки шумо додагианд метавонен ӯ истифода бикунен ва ҳамаи озодан. Иам барои шумо як арзонӣ аст. Марҳамат, обуна шавед ва бибинед хонатон. хуш бинандагони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. Фикр мекунам бисёр як мавзӯи муфид буд, яъне фоиданок буд. Хостем баҳри тамом подписчикони канали мо ва ҳаводорони шабакаи ҳамнаво ва албатта ки мо ба инҳо эҳтиёҷ дорем. Бояд на танҳо як мавзӯъ қатӣ равем, балки мавзӯи илмиам бояд дар канал бошад. ҳама тарафа мехоҳем ки шумоам фоида кунед. дар видео ҳатман лайк монед ва видеоро худёзир дар имо, ватсап ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. То наворҳои анда худованд нигаҳбонатон бошад. Ташаккури зиёд дӯстон. Салом бошед. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.